Раҷабзода Оятулло ягон таманниёти худа нисбати ҳамин дастоварде ки дар таърихи Тоҷикистон аввалин медал аст. Барои чӣ бачаҳо аввалин медал? Барое ки бозиҳои исломӣ аз 2005 ин ҷониб доир мешавад ва намуди гӯштини кураш ки имрӯз Маҳмадшариф сазовори медали биринҷӣ гашт, якумин маротиба дар ҳамин бозиҳо яъне ки иҷозат дода шуд ва доир шуд. Барои ҳамун ҳамин медали Маҳмадшариф ва он медали паҳлавонбонуе ки ба даст овард, унам мақоми сеюм биринҷӣ буд. Аввалин медали бозиҳои исломии тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ аз намуди курашай. Барои ҳамин марамат Раҷабзода. Саломат бошед. Албатта ҷавонони саодатманд, варзишгарон ҳозирин, боиси ифтихори якуяки мо аст ки имрӯз зери парчами тарафшони Тоҷикистон ки имрӯз ҷавонмарде ки бо анамун тавоноӣ, ғайрат, анамун маҳорати касбии варзиши худ дар сатҳи байналмилалӣ на танҳо ноҳияи Файзобод Тоҳистонро муаррифӣ кард, мо аҳсан мекунем ва ман боварӣ дорам ки ҳар нафар варзишгаре ки дар ин ҷо ҷалб шуд, дар дил, дар анамун қалби худ як ҳадаф, мақсад, нақшаи нек дорад ки ба мисли анамин Муҳаммадшариф рафта медали дараҷаи байналмилалӣ дар гардан овезон карда, бо анам ки сари баланд, бо ифтихор ба ватан, ба назди анамин волидайн, аҳлу оила баргардад. Ва чун ҳамагон воқеъ ҳастем ки ҳамарӯза дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди оммавияти варзиш бисёр ҳам баръало эҳсос карда мешавад ва мо бояд чун ҷавонони содиқи анамин ватан, варзишгарони ҳамчун даврони замони истиқлол аз анамин имкониятҳо, дастовардҳои замони истиқлол ифтихор кунем ва барои рушди минбаъдаи давлатдории худамон ҳамчун варзишгар, ҳамчун як узви фаъоли анамин ҷомеа сами ардишиманди хел гузорем ва чун зери мафҳуми ҷавонон пайравони асили пешвои муаззами миллат ва дар тафаккури ҳар яки мо ҷо кунем, ҳар як қадаме ки мегузорем бо мақсади нек нақшаҳои созанда ба пеш ҳаракат намекунем, натиҷаҳои нек ба даст орем ва дар арсаи байналмилалӣ Тоҷикистон бори дигар бояд модари азиз варзишгаре ки хусус дар ноҳияи Файзобод ягона варзишгаре аст ки дастовардҳои наҷиб доранд ва бисёр ҳам муаррифӣ мекунанд. Ба ин кас аҳсан мекунем ва як ҷаҳон сипос мегӯем аз номи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ ва дирӯз низ бо раиси кумитаи кори ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Ғуломазода Зулфиқор суҳбат доштем. аз дастоварди ин варзишгари мо бисёр ифтихор кардам ва аҳсан хондам. Аҳсани сипос гуфтам ба ҳамаи мо шумо таълуқ дорад ва барои бори дигар ба шумо муборак бошад. Тамоммо мекунем ки ҳар сол на кам аз 10-15 чунин
ҷаво чунин дастоварду ноҳияи Файзобод ворид гардад. Саломату сарбаланд иди бузурги парчам дорем ва ҳамин тӯҳфаи Маҳмадшариф, тӯҳфаи арзанда ва ифтихори парчами Тоҷикистони мухаллисот аст ва мардуми тоҷик хусус ноҳияи Файзобод аст. Тоҷикистон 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 چه بیخونیم؟ برای صورت درآمدگاهی ماهیت